аскар нурализода як масъули пешини вазорати рушди иқтисод ва савдои тоҷикистон ки барои гирифтани ҳудуди 500 000 доллар пора боздошт шуда буд ба 11 соли зиндон маҳкум шудааст. додгоҳи ноҳияи Синои пойтахт дар тамоз бо радиоозодӣ ин хабарро тасдиқ кард. ба гуфтаи масъулони додгоҳи ноҳияи Сино ҳукми додгоҳ дар нисбати аскар нурализода рӯзи 10 январи соли ҷорӣ содир шудааст. манбаъ гуфт ки ҳукми додгоҳ дар нисбати аскар нурализода ҳоло ба ҳолати иҷро надаромадааст ва ӯ ҳоло ҳуқуқ дорад ки аз болои он шикояти кассатсионӣ барад. ин мақоми вазорати рушди иқтисод ва савдо тирамоҳи соли гузашта ҳангоми гирифтани 490 000 доллар дар назди тарабхонаи афсонаи шаҳри Душанбе дастгир карда шуд. мақомоти оҷонсӣ гуфтанд ки аскар нурализода барои мусоидат дар гирифтани 10 миллион доллар грант ё кӯмаки бебозгашти давлатӣ аз як шаҳрванд 1 миллион доллар хоста буд. парвандаи аскар нурализода аз сӯи оҷонсии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи тоҷикистон таҳқиқ шуда ба додгоҳи ноҳияи Сино ирсол шуда буд. нисбат ба ин мақомдори вазорати рушди иқтисод ва савдо бо моддаи 319 қисми 4 бандҳои В ва Г кодекси ҷиноятии тоҷикистон парванда бозгардида буд. оҷонсии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсия гуфт баъдан ҳангоми тафтиши манзили зисти нурализода 10 000 доллари дигар ки қаблан барои ин амал гирифта буд ёфт шудааст. мақомот мегӯянд нурализода барои иҷрои ин ваъдааш ба номи ҳамсари худ як хонаи сеҳуҷраӣ талаб намуда дар чанд ҳолати дигар овардани пули нақдро низ тақозо кардааст.